синни 13-солагӣ ба ҳамин касби заргарӣ машғул ҳастам. Модарам ҳамин заргариро хеле дӯст медошт. Мехост ки ягон фарзандаш ҳамин касбро интихоб намояду баъд заргарӣ кунад. Кор ҳам мушкил буд, албатта хурд будам. Ҳозир нағз ба худам хеле маъқул аст. намудҳои ҳалқа, ангуштарин, дастпонаҳо, калеҳо, қошҳо сохтам. Аз ҳамин намудҳо то ҳазорҳо адад сохтам. Кале мехостам ки дар ҳеҷ кас набошад. Ҳамон чизро сохтам, супурдам. Вай калеро ба намоишгоҳи Самарқанд бурданд, дар ҳамон ҷо фурӯхтанд. Боз ба ман оварда фармон доданд, ман боз сохта додам. Ман аз ин хеле хурсандам ки маҳсулоте ки ман месозам дар дигар давлатҳо ҳам мераванд.